Ассалому алайкум барои тамоми бародар ва апаҳое ки дар компания Agri HR пур кардагӣ будем ва аз сабабе ки компания Agri HR дар соли 2024 ва дар сайти официал на телеграми худаш навист ва гуфт ки шаҳрвандои Тоҷикистона гирифта наметавонад ва ба кор оварда наметавонад дар соли 2024 ва ин нома танҳо барои шахсоне дахл дорад, барои шахсоне ки айни ҳол анкета дар соли 2024 пур мекунанд. Аммо бародар ва апаҳое ки агар шумо дар компанияҳо кор кардагӣ буден, як бор ёки дуюм бор шуд омадастен, шумо агар аз тарафи компаниятон агар шуморо разрешени кори яъне ки приглашени равон кунанд, шумо омада боз кор карда метавонед. Аммо шахсон ё апаҳое ки шумо агар нав пур кардаиста бошед ё ки нав анкета пур карданӣ ҳастен, афсӯс дар соли 2024 шаҳрвандои Тоҷикистона оварда наметавонад. Метавонед ки шумо через дигар компанияҳо ба дигар давлатҳо равен ва кор ва фаъолият кунед. Чунки агар баъди соли 2024 ҳам агар мабодо боз сезони нав яъне ки сезони навбатӣ сар шавад, шояд нагиранд. Чунки компанияҳое ки аз соли 2021 сар кардагӣ ҳастанд, аллакай инҳо яксола ё ки дусола даже то 3 сола запаснои одам доранд. аз сабабе ки байни Русия ва Украина ҷанг шид, бисёри паноҳандаҳо бисёр омадагӣ ҳастанд ва забони англисишон хуб нест. Аз ҳамин сабаб бисёри ҳамон мардум омада дар компанияҳо яъне ки дар фермаҳо кор кардаистанд. Аз ҳамин сабаб наметавонанд ки мардума аз СНГ яъне ки аз Узбекистон, Қазоқистон, Тоҷикистон, Қирғизистон шояд наёранд. Аммо дар соли 2024 танҳо компания Agri HR гуфт ки шаҳрвандони Қазоқистона оварда метавонад ба он шарте ки аз онлайн ва очни собеседование бигзара. Аллакай уҷрат барои шаҳрвандои Қазоқистон ҷок шудагӣ ҳастанд ва барои онлайн собеседование ва очни собеседование ора файрод кардаистанд, тестар бигзаранд, барои сезони навбатӣ биёранд. ҳар гапу хабарое ки тоза ва нав шид барои шумо боз маълумот метаҳем. Худованд ҳаматона нигоҳбон. Посредник мошеннико 95% шидагиянд, дурӯғтон мегӯянд, фребтон мекунанд. Дар ягон компания ва дар ягон посредник пешакӣ пул натеҳед. аввал хуб проверка кунед ва баъдан ягон бародар ёки акаҳо ёки шахсоне ки дар Великобритания бошанд, на ин ки мисол омада кор кардаиста бошанд, опыт яъне ки маълумоти пурратар дошта бошанд, аз ҳамоно пурсен ва баъдан метавонед кор кунед. Худованд ҳаматона нигоҳбон.